Пусть думают, что мы спортсмены. За мной! Пусть думают, что мы... тоҷикистониҳоят депортейшн мекунанд, анамихел фақат спортсмен мемонад дар Русия. дар сохтмон ва дар дигар маҳсулотҳое ки тоҷико кор мекарданд, анамихел спортсменҳо мемонанд дар Русия. нархи хона қимат мешавад, барои он ки стройкада одам кор мекардагӣ намешавад. одаме ки стройка ба кор мекунам гӯяд олика баланд мекунад, пули хона баланд мешавад, ипотека, чунки кори худи одам баланд мешавад, доставка қимат мешавад ва ғайра сервисҳои Русия нархаш баланд мешавад. кай ки ҳамин процесс сар мешавад, кай ки заводҳои фабрика манъ мекунад, кор кардан одам надоранд ки кор кунад, ҳамин спортсменҳо фақат мемонад. алкоголикое ки як олик мегирад, як ҳафта арақхӯрӣ мекунад, кор намебирояд. кай ки ҳамун дар Русия ҳама хел чизо сар мешавад, баъд ба қадри муҳоҷир мебиёяд Русия. то ҳамин вақт ва ё бояд ҳамин ситуатсия давлати худшон расонанд. бекори арзон, муҳоҷире ки кори арзон мекунад, кори ба саломатӣ зарарнок кор мекунанд ки худи русҳо кор кардан намехоҳанд ва намекунанд ин кора то ҳамин ҳолата расиданашон дар кор. баъд аз он мефаҳманд ки чӣ тавр иммигрант дар муҳоҷир зиндагии русҳоро осон мекунад. агар ҳозир ҳама тоҷико мекарданд дар Россия кор мекунанд ва ё аҳна мефаҳманд қадри тоҷика, ҳеҷ вақт намефаҳманд. бояд ҳамин алкашон монанд ауҷа ва худшон кор кунанд. кай ки заводҳо, фабрикаҳо, стройкаҳо манъ мешавад, баъд ба қадри тоҷик медироянд. ҳозир не, ҳозир вақтиш нест.